фотима амридинова ҳар субҳ бо завқи беандоза ба мактаб меояд, чунки дар ин макони илму адаб ӯро шогирдонаш интизоранд. Ӯ ба шогирдон аз фани забон ва адабиёти тоҷик дарс мегӯяд. Фаротар аз 16 сол мешавад, ки ӯ омӯзгор аст. омӯзгори сахтгир вале ҳалиму меҳрубон. агар омӯзгор серталаб набошад, сахтгир набошад, наметавонад ки шогирдони лоиқи давронро таълиму тарбия намояд. воқеан рисолати омӯзгорӣ ин аст: коштани тухми муҳаббат ба китоб дар дили хонанда ва ба ин васила тарбият намудани насли босаводу худшиносу созанда. омӯзгор чароғест ки месӯзаду месозад, меафрӯзаду яъне ки равшанӣ медиҳад. омӯзгорӣ касбе ҳаст ки заҳмати барзиёд талаб мекунад. агар омӯзгор дар раванди таълим агар пеш аз он психологи хуб набошад, равоншиноси хуб набошад, ҳеҷ гоҳ педагоги хуб шуда наметавонад. муаллима фотима амридинова ҳамроҳи шогирдон як анъанаи хеле қобили пазироӣ ва таҳсинро ба роҳ мондаанд. онҳо рӯзҳои истироҳатӣ ва берун аз дарсҳо дар вақтҳои холӣ ба китобхонаи мактаб рафта, китобҳои бадеӣ ва дарсиро мутолиа мекунанд. аз суханони хонандагон низ мушоҳида мегардад, ки онҳо низ ба ин иқдом ҳавасманданд. хушҳолам ки дар чунин муассисаи зебо ва барҳаво ва дорои ҳама гуна шароит аст таҳсил мекунаму илм меомӯзам. омӯзгор аз фани забон ва адабиёти мо муаллима амридинова фотима мебошанд, ки бо дастгирию раҳнамоиҳои ӯ дар олимпиадаҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштаем. ман Шокирова Нозия гирандаи стипендия президентӣ дар соли таҳсили 2020-2021 мебошам. шукргузор аз он ҳастем, ки бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат дар чунин муассисаҳои барҳаво, симхонаҳои барҳаво, муассисаҳои замонавӣ мехонем. мо ҷавонон ваъда медиҳем, ки муассисаро бо баҳои хубу аъло хонда дар пешрафти тоҷикистони азизамон саҳми арзандаи худро мегузорем. ниёгонамон дуруст гуфтанд, ки дарси муаллимар бувад замзамаи муҳаббате, ҷумла ба мактаб оварад тифли гурезпоро. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханрониҳояшон таъкид доштанд, ки сутуни фарҳангу маънавиёт ин савод аст. ҷомеаи инсонӣ бошад саводро аз омӯзгор мегирад. маҳз аз ҳамин рӯ мақоми устоду омӯзгор ҳамеша дар ҷамъият баланд аст. шукргузор аз он ҳастем, ки дар чунин ватани ободу зебо ва ватани соҳиби истиқлол кор ва фаъолият мекунем. бо ташвиқ ва тағриби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби оли Эмомалӣ Раҳмон, имрӯзҳо дар сартосари тоҷикистон мактабҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шуда истодаанд. дар чунин шароити мусоид вазифаи аввалиндараҷаи мо он аст, ки мо насли наврасро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва донишандозии амиқ таълиму тарбия намоем. вазифаи мо омӯзгорон аст, ки шогирдонро бо интизоми намунавиву бо дониши хубу аъло дар тоҷикистони имрӯза таълиму тарбия намуда бошем. муаллима фотима амридинова дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе фаъолият мекунад. ин муассиса дар ҳошияи сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат нав бунёд гардидааст ва ба тамоми таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. муаллима аз он изҳори хушнудӣ менамояд, ки роҳбарияти олии мамлакат ба мактаб ва омӯзгор ҳамеша таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд, ки ин ғамхориву дастгириҳо дасту дили омӯзгорро нисбат ба таълиму тарбия ва пешаи омӯзгорӣ гарм мекунад. устувории ҷомеа аз насли зеҳнан пешрафтаву босавод вобаста аст ва насли дорои тафаккуру ҷавонбинии васеъ бошад ба масъулияту оянданигарии омӯзгор.